рамазон дар ҳамаи мазҳаби худмон Абу Ҳанифа дастомона ҷавз мемонем вақти саҷда мекунем ва ҳастанд бародарое ки дастошона камтар паҳн мемонанд, ҳар хел чӣ мекунанд наздик паҳн боло пулун. мазҳаби мо дар бораи ҳамаи ягон маълумоте ҳаста ки мақсад дар бораи бародаро дар мегуфти хуб мешид. машаалло ҷазакалло хайра касиран муҳаммад бародар. бале мазҳаби мо Абу Ҳанифа мисол мо дастомона ҷавз монда ҷавз мекунем саҷда мекунем мо ва баъзе бародарое ҳастанд ки мисол паҳн мемонанд саҷда мекунанд. дар ҳамин бола маълумот мегӣ, вале албатта дар ин маълумот ҳаст ҳадиси пайғамбармон ҳатто дар саҳиҳ бухорӣ ҳам омадагие ки таҳти рақами 256 ки аз Абдуллоҳ ибни Молик ибни Буҳайна разияллоҳу анҳу ривоят аст ки мега гуфт пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳангоми мега намоз хондан ончунон мега дастоша паҳн мемонд, мега паҳн мемонд, мега саҷда мекард ки ҳатто пешои баршам намоён мешид.